Алейкум, бародаро. 10 та моделои зур гирифтагим. Бачаҳо дар комментария гуфта будан, амо рӯз гап мезанем. Бачаҳо, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Чӣ хеле телефони маъқулай, дар комментария нависем. Видеои оянда дар канал фур метем. Шумо чӣ телефони маъқулай, дар комментария бинависед. А бачаам, лайка бизанед, чо метарсум? Лайка бизанед, видеои нав нав мегирам. Шумо дамиё ина Samsung Galaxy S20 гуфта будам, бачаҳо. Ина Samsung Galaxy S20 тай, нархш 5000 сомона, бо арзон мешавад. Абра S21 ша дорем, S20 F ша дорем, S20 Ultra ша дорем, ҳама модел телефон ҳастанд, бачаҳо. Ина A07 гуфта будам, бачаҳо, нархи 600 сомона, бо арзон мешавад. Redmi 9 ина 1250 сомона, бо арзон мешавад. Қарзам метавем камакаки, мақсад, қарзам дода мешавад. Шумо телефон биёрем, болои шумтен алиш мекунем, метумтонам. Номери 907 89 18 18. На Redmi 8 гуфта будам дар компютера, Redmi 8 тай, нархш 1100 сомона, бо арзон мешавад. Шумо телефон биёрем, болои шумтен алиш мекунем, метумтон. Неиш Redmi Note 10, нархш 1900 сомона, бо арзон мешавад. Шумо телефон биёрем, болои шумтен хеле ҳам мекунем, метумтон. Номери 907 89 18 18. Шумо чӣ телефоне дошта бошем, биёем, болои шумтен алиш мекунем, метумтон. Вилояти Хатлон доставка бесплатная, Душанбе-Сити карта дорем. Неиш Samsung Galaxy A72, нархш 3400 сомона, бо арзон мешавад. Ина тамошо кунед, чӣ телефони маъқулай, дар компютера бинависед. Лайкҳоро бизанем, бачаҳо, бе лайк нарем. Видеои нав нав мегирем, шумо дар видеош меоям. Не А12, нархш 1300 сомона дорум, 1400 сомона дорум, 1500 сомона. Неш 19 Pro, бачаҳо, 19 Pro гуфта будам, нархш ина 3000 сомона, оперативка ҳашт, бақвати бақват чай. Не Honor 50, ина Honor 50, ина Honor ай зур зур дорем, не Redmi 9 S. Тамошо кунед, бачаҳо, лайкҳоро бизанед. А бачаам, лайка бизо, чо метарси? Биза лайка. Любой модел телефона дорем, бачаҳо, биен, телефон тен, болои шумтен мешавад хеле алиш. Номери 907 89 18 18.